ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия, махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. апаҷону акаҷону ҳама каса хушомадед. настренду хубанд, худованд меҳрубон нигаҳбон бошад. боз имрӯза навор Насим Бизнес, яъне ки арзонтиҷӣ гап мезанад. хонаҳои арзона. якмин хонаи фурӯшии мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохта, яъне ки Қурғонтепа, маҳаллаи Дӯстӣ, ана пушти вокзал, 2 сотиқи замин, 4 дар хона. хулоса хона, дӯстони азиз, деэтажай, хона ремонтҳои замонавӣ хуб кардагӣ. дар якм этаж 3 дар хона кардагӣ, дар дуюм этаж 1 дар дига хона кардагӣ ҳастай. савдо мешавад, дӯстони азиз, нарша 250 000 сомон мега. ошхона, хулосат, ҳоҷатхона, кӯхони ҳама чӣ дорад барои мисол зиндаги кана тайёрай. номери ватсапшо мондагият дар наздикияш магазинам ҳастай. 4 тарафи хона маҳкам. марҳамат кунед, бо диққат. нархаш 250 000 сомонӣ. боз иншоалло ки арзон мешавад. фақат аз номи канали мо арзон теҷа гап занед, ба хотире ки ин канали мо фақат хонаҳои арзона мо гап мезанем. маълумот, дӯстони азиз, номери ватсап мондагият, занг мезанед, маълумот пур аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, мисол шумо комментар менависед, мо комментари ҳар як шуморо мехонем ва ба назар мегирем. хонаҳое ки мисол дар комментар менависем, мо ҳамихели хонаро иншоалло ки ба навор гирифтаестем. хонаи навбатиамон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Буни Ҳисорак. 4 дар хона ҳаст, 3 сотиқи замин. ҳозираш дар хона временка, мисол ремонти миёнавӣ кардагиай. хай барои хотири даромада ҳозир зиндагӣ кардан метавонед. ана дӯстони азиз, мисол инҳаи дуюм хонашай, документош 100% оби свети 24 соата ҳастай. 4 тарафи хона маҳкам. инҳаи мисол ана ошхона, сеюм хонаи ҳозир ошхонаш кардагиай. агар кардиме ки мисол бигираша, бо иншоалло ки хеле ремонти хубша мекунад. инҳаи 4-ум хонашай, мегири ремонти хубш мекунӣ. хонаҳои ана мисол сементаран. маҳаллаи Буни Ҳисорак, яъне ки ана парки Пойтахт, тарафҳои Кӯлсовои Товус. нархша 370 та мега. боз савдои хуб ҳам мешавад, дӯстони азиз. дар наздикаш мактаб, магазин, масҷид ҳам ҳастай. боз иншоалло ки муомилаи хуб дорад. номери ватсапшон мондагият дар номерҳои 5151. номери ватсапшон, дӯстони азиз. марҳамат кунед, занг мезанед, маълумот пур аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Обушорон, кӯчаи Деҳқонобод, 5 сотиқ замин, 3 дар хона. хона, дӯстони азиз, дидесед, мақсад бо хишти лои бардоштагӣ, кришаш пӯшонагӣ, дара тиреза часпондагӣ нестай. оби светам проблема нест. оби свет ҳастай дар наздикияш. нархша, дӯстони азиз, 200 000 сомонӣ мега. боз касоне ки агар аз номи канали мо Насимдеҷи салом масолад, боз арзон мешавад. марҳамат, дӯстони азиз, дар ватсапашон нависед, маълумот аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед.
بپرسید نما در کامنت بپرسید. همه روزا ما نواری نوی خانه‌های فروش پرداخته زنیم. همه رو подписаться است که اگر مثال پگا ویدیو نو که نبراید حتما در کامنت ما را یگام گپی قبی هم نسی شیر بچه‌ها ما روزیم برای خاطر که ما وعده کردیم که در کانال ارزان تیج هر روز ان شاء الله که خانه‌های ارزان گپ می‌زنیم. دوستان عزیز خانه نوبتیمان انا قرار دارد در شهر کولоб محله جабор расулов کوچه акай муродеш میگن. 3 در خانه 4 сотиқ замин. دوستان عزیز خانه‌اش коробкай бания خلاصه حاجت خانه‌اش تیاره башни бассейн و داره 3 خانه با دختگی وریانتش قدی کухниш отдельный амаш калон با وریانت هم مثال داره که در دیم اتاجم مثال دیم اتاجم بخیزانیشه. об свети постоянный ҳастай дарвоза дорад. точкаш ҷои беҳтаринай марҳамат кинен. нархиш 230,000 сомонӣ. боз муомилаи хубам дорад. номери ватсапшо мондагии занг мизед маълумоти пурро аниқтари хонаро дӯстони азиз аз худи суҳбатшон дастрас кунед. дӯстони азиз панҷумин хонаи фурӯши мо қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи сино ана кӯчаи лучобуш мегӯянд хулоса ҳамон тарафҳо. 3 در خانه های 6 сотиқ заминай ана барои зиндагӣ кана тайёра 4 тарафи хона бо симин блок маҳкам кардага ва дарвозаи сос ҳам часпондагӣ ҳастай. нархи хонаро дӯстони азиз 270,000 сомон мега бахшиш 270,000 мега бо савдо мешавад. савдо дар ҳамин пеши хона. илтимос хардорҳои конкретни замина соҳиби қайд кардагай 918 42 21 94 номерои соҳибшанд. занг бизанед маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи суҳбатшон метавонед дастрас кунед. ва дӯстони азиз касоне ки аз шаҳри бохтар хона гуфтагӣ буд марҳамат бо диққат гӯш кинед. хонаи фурӯши ҳамон қарор дорад дар шаҳри бохтар яъне ки қурғонтепа ноҳияи кушониён кӯчаи байнал 6 дар хона ремонти замонавӣ хулоса 7 сотиқ замин. нархи хона 400,000 сомон мега. дар наздикии хона мактаб садиқ духтурхонарам ҳастай поликлиника ҳастай хулоса оби свети 24 соата ҳастай ҳаммом ошхона ҳам дорад. 4 тарафи хона маҳкам 6 дар хона хонао мисол калони хушбанд. дӯстони азиз нархиш 400 таш мега бо савдои хуба мешавад. номери ватсапшон мондагия марҳамат кинед занг бизанед маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дастгири шумо пешаимост. агар чизе ки доред дӯстони азиз барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан мошин доре ё ин ки хона замин трактор номерҳои мо дар рӯи экран марҳамат кинед дар ватсап сурат ва маълумоти хона равон кунед. мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мекунем. ҳафтумин хонаи фурӯши мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи рӯдакӣ кӯчаи ваҳдат 3 дар хона ремонти замонавӣ ана 6 сотиқ замин. нархи хонара 500,000 сомон мега. калидори дарозам дорад. ошхона бания ҳоҷатхона тандурхона дорад. дӯстони азиз хулоса оби свети постоянӣ ҳаста ремонти нав кардагӣ калидори дарозам дорад. хонаҳо 6 метра ҳастанд. марҳамат касоне ки аз шаҳри мисол аз ноҳияи рӯдакӣ хона гуфтагӣ биданд занг бизанед маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дастгири шумо пешаимост дӯстони азиз. аз ҳаматон хоҳиш лайк подписаться ва дар комментария арзон таҷриба пеш менависен. раҳмати калон барои дастгиритон. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад. شاید بچه ها 80% به پاتریش تماشا میکنید. از همتون خواهش میکنم لایک را بزنید. یکمین خانه فروشی ما دوستان عزیز قرار دارد در ناحیه مؤمن آباد دهه جیمتول. خلاصه خانه با سمی بلاک برداشتگی 5 در خانه 8 سотиқ زمین. نرخ خانه را 230,000 سومان میگه. باز معامله خوب دارد. حاجت خانه بنیای درونی دارد. نمره واتساپش ماندگی است.
дӯстони азиз ба моро мисол маълумоти правдагӣ нестам марҳамат ба калиме ки мисол маъқул шуда бошад нархаш 230 та боз муомила дорад. номери ватсап шумонаги занг мезанед маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. кадоме ки аз шаҳри хуҷанд аз тарафҳои ноҳияи бобоҷон ғафуров хона кофта иста бошад, ҳамаи навор барои ҳама одаме ки аз шаҳри хуҷанд мисол хона кофта иста. хонаи фурӯши ҳамон дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри хуҷанд ноҳияи бобоҷон ғафуров 3 дар хонаҳа 6 сотиқ замин. хулоса марҳамат кунед хонаро бо диққат тамошо кунед ба кадомеро ки маъқул шуда бошад дарахтҳои мевадиҳанда ам дорад. нархша 150 000 сомон меояд дӯстони азиз, бо диққат тамошо кунед 3 дар хона ва 6 сотиқ замина шаҳри хуҷанд ноҳияи бобоҷон ғафуров. телефоно барои тамос 928 89 76 17. марҳамат кунед дӯстони азиз, занг мезанед маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб, кӯчаи Истиқлол, 3 дар хона 6 сотиқ замин, 4 тарафи хона бо симинблок маҳкам кардагиай ва дарвозаи нави тиллоӣ ам бигем, мисол часпондагиай шерунар кам дар шӯхӣ ам кунем мешавад барои шумо. нархша 250 000 сомон мега. марҳамат кунед, ошхона ҳамон дар даруни хона ҳастад, магазинам дорад, оби свети пастени ҳастад, мактаби рақами 4 дар наздикии хона ҳастад ва беморхона мисол бунгоҳи тиббиям дорад. нархаш 250 000 сомонӣ. бо диққат тамошо кунед шаҳри кӯлоб, кӯчаи Истиқлол. хулоса хона ремонти хуб кардагиай дӯстони азиз. ба хотири хонаҳои арзон фақат дар канали мо подписатсия кунед. арзон теҷе дар хизмати мову шумо шербачо. ма ҳаракат мекунем иншоалло ки ҳаматуна мисол хонаи арзон бихарен. номери ватсап шумонаги марҳамат дӯстон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута, назди бозори Корвон, наздикии бозори Корвон. дар хона хонага времянка каги ҳамом кухни дар даруни хона ҳастай, 1 сотиқ замин дар хона. оби свет ам дӯстони азиз дорад. нархи хона 168 000 сомонӣ мега. марҳамат ки номери ватсап шумонагиай занг мезанед маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, 4 дар хона ва 17 сотиқ замин. заминиш бениҳоят калонай, дарвоза ҳам часпондагиай. марҳамат кунед ба касонеро ки аз шаҳри Кӯлоб аз тарафҳои ҷамоати Зиракӣ мисол хона кофта иста бошен, 17 сотиқ замин барои деҳқонора хонааш бениҳоят мисол заминиш бениҳоят калонай. 4 тарафи хона бо симинблок маҳкам кардагиай. нархи хонара 250 000 сомон мега. хулоса барои зиндагӣ кардани теорай дигар ремонт ва шикатуршам намекунӣ, фақат қолини кӯпачаро мегирӣ миёрӣ, зиндагӣ кардан мегирӣ. худованд меҳрубон ҳаматуна соҳиби хонаи арзон бигардонад. иншоалло ки курси рӯбам хеста истад, бо хости аллои меҳрубон ҳаматон соҳиби хона мешавед. номери ватсап дӯстон монагай занг мезанед маълумот пураниқтаршонро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, дар ин канали мо ҳама рӯза иншоалло мо ҳаракат мекунем хонаҳои арзонро бар шумо пешкаш мекунем. подписатсия кар, лайка биза ва дар комментария аз киҷое ки хона дакуртай бинавис. иншоалло ки ждат ки дар видеои оянда ҳамон хонара бари хидмат пешкаш мекунем. аз киҷое ки дакуртай фақат бинавис дар комментария. хуб дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа, роҳи Сарбанд, 4 дар хона ва 5 сотиқ заминай. кадме ки хонаро бихара бо камтари дигар шикатуриш мекуна, шикатурша мисол айнав мекуна. 5 сотиқ замин, 4 дар хона. марҳамат кунед, нархша 165 000 сомон мега. номери ватсап 0588 номери ватсапшон ҳастад. занг мезанед маълумоти пураниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дар паноҳи аллоҳ бошед, дастгиришон пешраи мост. худованд меҳрубон, нигаҳбонту бошад.